Салом алейкум мардуми Тоҷикистон. Амирӯз як видеоролике мо тамошо кардем оиди вазъияти хорӯ. Ҳамира гуфтанием бачаҳо, мардим Бадахшон, ба ҳамин корое ки шидестай, мисол ҳамин митинга, ҳамин нағмаҳо чизое ки шиде, ҳамин солҳои 92 ҳамин қадар ба ёдтон биёрем ки ба кадом рӯзҳо расида будем. Мардум пароканда шид, ин қадар ҷангу ҷанҷол, ин қадар бесару бесомониҳо, ҳамиҳо басанда нест. Мо ба мардуми Бадахшон, мисол касе ки ҷиноят содир мекунад дар назди қонун ҷавоб мегаҳад. барои ҳамин бачаҳо биёен аз як гиребон сар барорем, аз ҳамин корҳои митинга, ҳамин парокандагӣ даст кашем. дар охир ҳамира гуфтанем ки гирдиҳамоиро бас кунем, боқӣ сарбаланду хонаобод бошем.